салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Хӯрик 90. ин канали мо баҳри шумо барои дастгирии шумо, барои ки фоида барои шумо бахша. Канали мо ремонтай хеле ки медоне. Бисёри баъд савол додан, гуфтан мо уже безор шудем ай тифайл харӣ. Ҳамин тифайла мехарем, мисол мехарем як ҳафта намебара месӯза. Ҳамун гнездое ки тагаш хеле ки медоне бародаро инамиш неми запчаст тез месӯза. Акн нозуки тифал ҳамин мардам ё хито ё ягон давлати дига бефоида намебурора. Не ки ҳамин роҳ дора бародаро. роҳ дора ки барои шумо фоида меоварад. Бародаро хай савол додан ки ҳатто ремонт мебарем, ремонтшам мекунем, серано ҳамин чиз бо айби хичамиёва бо тез вайрон мешавад. Ака ман чӣ гуфтанем бародарони дӯстони азиз, медонам қиндай сума мисол дам ба дам расход меша бефоида. Ака як хел хонагиҳо безеб бад истифодаш мебаранд, да бигем ана чиза ҳалол намефаҳманд ки мисол ҳамин соҳибхона ҳамин фурт алиш мекунаву ана фикр намекунад ки мисол сум расход мешавад. вообще фикри сума намекунад, доим расход ва чӣ пардоам тез бисёр об мемонад, тез дум ба дум мемонанд. ин сабаби сӯхтани тифайлай. анака ман чӣ гуфтанем мақсад хулосаи гапи ман нигоҳ кунед бародара. инами мамка папка мисол ана баъд типаи нехели мамка папка дорам. ҳамиёра бародарони азиз комментара да нависен. ман ҳамиёра бурда да хона паят кардистам. ранги паят мекунем уже ай заводское мустаҳкам меша, гӯё ҳамин ягмра мешавад. бародаро расход накунем, тифали нав нахарем. ҳамин чизоро мо уже ремонт кардагем, паят кардагем. биёед ҳамин чизо да ман ҳастай, биёед ба хубӣ мисол ки раҳмат мегеда, ба зарари шумо нест. мисол як чиз мегиред шо раҳмат меша, бо ҳам ҳамкорӣ мекунем, бо бисёр чиз нозикиёро мефаҳмонем барои шумо ки шумо ҳам ёд гирем барои худтон. гуфтем ҳамин маълумота салом алейкум маълумота барои шумо бифаҳмонем, бирасонем ки мисол ҳамин чиз паят кардагем. ҳамин гнездо ки ҳамин тагаш об меша, контакт дора, агари ҷудо мешавад тамом месӯзад. барои гуфтам ҳамин обращение барои шумо кунам ки то што ҳамин шумо ҳам ёд гирем бинен бародаро. бисёр чизо наметонем фаҳмида, намефаҳмем, намедонем ки ай сабаби чӣ тез месӯзад. барои мо барои шумо ҷон мекунем ки ёд гирен. ин чиз дар ютуб набад нест, сирша бисёр одам сирша ба ҷо мекунанд. ана ва ҳамин чизоро баҳри шумо гуфтам бафаҳмонам ки шумо ҳам як пешрав шавед, пешравӣ кунед барои худтон ёд гирен, усто шавед. ҳамин канали моро фаромӯш накунед. Хӯрик 90 як канали дига ки шодагем ҳамин ҳавай да ҳамин видеое ки кардестам да ҳамун канал мепартом, силкаш описание даста, бидрои ҳамин видеоро хушрӯ карда бифаҳмем, гӯш кунен, ёд гирен. хуб, раҳмат бародарҷон ки бо мо ҳастед, раҳмат ки моро мефаҳмед. ташаккур.